салом дӯстон, имрӯз дар бораи ягон хел беморӣ суҳбат намекунем. Мехостам имрӯз дар бораи манами хел доначаҳо ба шумо маълумот диҳам. Вақтҳои охир бисёр мепурсанд, ки чунин доначаҳо чаро бисёртар дар баданашон мебароянд ва сабаби онҳо чӣ аст, табобаташ чӣ гуна мебошад. Чунин доначаҳо узри бисёр, ки ман бо забони тоҷикӣ амиро як тарҷумаи муайян карда натавонистам. Бо забони дигар бошад фолликулярный гиперкератоз ё ин ки гусиная кожа меноманд. Чунин доначаҳо бисёртар дар фасли зимистон дида мешавад ва дар шахсоне ки либосҳои танг мебошанд, либосҳои маҳкам ва ё либосҳои синтетика мебошанд, дар онҳо низ дида мешавад. Ва инчунин чунин доначаҳо бисёртар дар шахсоне ки ба балоғат мерасанд, дар онҳо низ дида мешавад. Сабаби пайдоиши доначаҳо дар чист? Сабаби асосии пайдоиши ин доначаҳо норасоии витаминҳо мебошад, норасоии офтоб ва вайрон шудани мубодилаи моддаҳо мебошад. Албатта дар вақти балоғат расидан дар организм перестройка организма ё ин ки перестройкаи гормонҳо ба вуҷуд меояд. Аз ҳамин сабаб дар ин шахсон бисёртар дида мешавад. Аз норасоии витаминҳо бошад бисёртар норасоигии витамини А, витамини Е, витамини С. Агар ин витаминҳо дар организм кам бошад, чунин доначаҳо низ пайдо мешавад. Аз норасоии офтоб бошад, вақте ки зимистон шумо бисёр либосҳои ғафс мепӯшед, албатта дар пӯсти одам офтоб намерасад. Ҳангоми нарасидани офтоб пӯсти мо ҳолаташро дигар мекунад ва чунин доначаҳоро ба вуҷуд меорад. Ин доначаҳо яъне фолликулярный гиперкератоз ба организм ягон хел зарар намерасонанд. Фақат ҳолати эстетикии пӯстро дигаргун мекунанд. Табобаташ чӣ гуна аст? Барои ин шумо бояд витаминҳои А, С, Е истифода баред, ки ҳамин норасогиро бартараф кунед. Дар як рӯз ақаллан 5 дақиқа дар офтоб монед, ки пӯсти шумо истад, чунки аз ҳад зиёд истодан дар офтоб низ ба пӯсти мо зарар дорад. Ва аз хӯрокҳои се равғану хамирӣ аз ҳад зиёд даст кашед. Инчунин аз кремҳое истифода баред, ки дар таркибашон витаминҳои А, С, Е доранд ва аз маҳлулҳое истифода баред, ки дар таркибашон кислотаҳои гуногун доранд. Дар ин ҷо ман якчанд намудашонро ба шумо мисол мебиёрам. Шумо метавонед аз инҳо истифода баред. Якум, пилинг скраб бо молочная кислота. Агар шумо мунтазам онро истифода баред, метавонад доначаҳои шуморо хело кам кунад. Дуюм, гел скраб ҳам бо молочная кислота, ҳам бо салициловая кислота. Ин намуд гелҳо доначаҳоро кам карда намемонанд, ки дуюм бора чунин доначаҳо пайдо шавад. Ва боз мана якчанд намуд гел ва скрабҳое, ки дар таркибашон кислотаҳои гуногун доранд. Ин намуд гел ва скрабҳо доначаҳоро кам мекунанд, ҳамон хушкии пӯстро кам мекунанд, яъне отшелушивают ва ҳолати пӯстро беҳтар мегардонанд. Барои он ки доначаҳо дубора пайдо нашаванд, шумо бояд аз чунин маҳлулҳо мунтазам истифода баред ва истифодаи витаминҳоро низ фаромӯш накунед. Умедворам, ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. Саломат бошед.